Раис, раис. А, Мебахшед. Пеши бачаҳо гап наздаму. М? Ман кор мебарафтагӣ. Чӯ? Ҳамин гӯяд, ойлик нарасидааст, ойлик каме кадааст. Қавити коргарова ҳама ойлики ту баланду чӣ намерасад? Ҳамин гӯяд, мананда якта ошном ҳай. Ҳамин ошном. Е, Санҷар, А. чӣ харид косме? А. Ҳамин манам пул чизе. Айко. Ужиномо 120 сомон шудааст. 60 сомони де. Айко, ту ҷои ман ба пул тела бошад. Ман ту мегузаронам. Рафтем. Ман акаҷон, пардохтон қабул шуд, мани квитансия, акаҷон. Шуд, тамом, раҳмат, барори кор. Саломат бошед. Э, Санҷар. Я, Чӣ? Чӣ қилсӣ? Пардохт мондими? Ҳа, аз якум микрорайон, А. а дӯсти тар духонаги квартира гирифтаги будам. А. Ҳамуна пардохташа кардам, мана чек додам. Ҳа, мана аим панҷшанбеги объектошон квартира гирифтаги будам. Имрӯз последний пардохтам. Ҳамуна пул чизе, а, илтимос. Ҳа. Ҳамин нарасидааст, раис. Майлаш, ман масъалаи ойликта баланд кардани фикр карда мебурам. Раҳмат. Ҳозир вақти обед шудагӣ, сони гап мезанем, майлаш? Гӯш кун, раис. А. Ҳа, унҷанда ресторани зӯр ҳай. Ҳамунҷа рафта обед кунем ми? Гиром метими? Ҳа, чӣ ту зиқ? Як сигарети. Сигарет? А. Э, сигаретам якта мондааст худаш, наметиям. Чӣ када якта мондаги бошад, тит ман бе? Ҳа, ман гуфтам ку якта мондагӣ. Ра рафта худат пули худат бихар, ма ҳайрон туве. Гадои ка нагадои хе. Э.